Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Рутежи қарор доред. Мо хеле боз ба дар ин канал видео напартофта будем. Мо ҳамин рӯзи боратан дар ин канал видео партоиро сар мекунем. Оиди программаҳо, оиди пулкоркуниҳо. Дар канал подписатсия кунед, каналро дастгирӣ кунем, гапака мекунем, рафтем. Дар аввал ба браузери Chrome медурем дӯстони азиз. мо имрӯз оиди як кашлоки беҳтарин суҳбат мекунем бо шумо. номи кашлок FileSuite. ин кашлоки FileSuite беҳтарин кашлокае ки меличия дар худаш мегзарона, мақсад я сента мегзарона, я сатоша мегзарона. Беҳтарин кашлокае. хеле кашлок ма боварӣ дорам шумо дидагӣ нестем. дар ин кашлок сума шумо мегзаронем, ба ин кашлок дар дигар платформаҳо, дар дигар биржаҳо шумо мегзаронем. ай дигар биржаҳо дар картотон дӯстони азиз. ин беҳтарин кашлокае ки ма якум бор мебинам дӯстони азиз. шуморо ма намедонам, ма якум бор мебинам. хеле кашлока беҳтарина. хеле ки мебинем на версия триша беҳтарин кашлокае. тамоми биржаҳо дӯстони азиз дар ин ҳамкорӣ кардагиам. даже бисёр пулкоркунӣ, бисёр сайтҳои пулкоркунӣ қатъи ҳамин дагавор кардагиам. беғарзи ҳамин платформа дар дигар платформаҳо дӯстони азиз намегзаронанд сума, фақат дар ҳамин кашлок сума мегзаронанд. беғарзи кашлок дигар кашлокҳоро намегзаронанд. ман ҳама сабаб бисёр пулкоркуниҳоро ёфтам ки намегзаронанд дар дигар кашлокҳо. ба ҳамин сабаб ман шумо дар видео кардам то шумо тамошо кунед пулкор кунед дӯстони азиз. шумо хай сар мекунем. дар аввал ба регистратсия медроем. баъде ба регистратсия диромадем. дар тугмаи якум дӯстони азиз номтонро менависем. дар дуюм электронӣ почта, дар сеюм повторни электронӣ почта, дар чорум парол, дар панҷум повторни парол. баъди ҳамаро ки пур кардем галочка мемонем. дар ҷа равзана яъне робота меҷиқем дӯстони азиз. ба хотири ин раҷиқидан ма версияма мобилӣ мекунем. ҳала ки дидем дӯстони азиз версияро ма мобил мекардам. баъди ма ҷаро меҷиқам. намихе туғриш мекунем як бор бо як бори я нами ҷаро мебинем. айви ҳамин кор мекунем. и зиёдишка ҳала ки дидем галочка ғалтид. баъди мо регистратсияро меҷиқем. тамом. шумо метавонед ки гӯё дар ин сайт регистратсия кунед. шумо тавонистед дар ин сайт регистратсия кардед. ман як лаҳза пауза мекунам, ба сайти худам медурам. баъди диромадан бо дар шумо видео мекунем дӯстони азиз. хеле ки дидем дӯстони азиз ман дар ин кашлок даромадам. баъди шумо регистратсия мекунед ҳамин намудини кашлок медирояд. дар шумо ҳамин намуд нишон метиҳад. хеле дидем дар баланси ман 0.27 сент ҳастай дӯстони азиз. ин кашлок беҳтаринаш дар ҳамиае ки шумо идентификатсия намепурса. фақат шумо баъди регистратсия кардан дар почтаи электронитон медироед. силка меравад, силкаро подтверждид мекунед ки дар ҳақиқат шумо регистратсия кардед. накунед подтверждид безебайда, мақсад шояд удалид шавад кашлоктон. ба ҳамин хотир шумо подтверждид кунед силкаро. баъди подтверждид кардан шумо дар кашлок медироед. хеле ки дидем дӯстони азиз дар ин кашлок бисёр биржаҳо ҳамкорӣ кардагианд. бисёр хай шумо дар адреси ҳамин биржаҳо кадомеш ки дар кор шуд вақте дар пулкоркуниҳо кор кардем депозита меҷиқем. тугмаи депозита ки ҷиқидем дӯстони азиз ина копия мекунем. баъди копия кардем дар ӯ сайт вставид мекунем ва пултона дар ин кашлок мегзаронем. агар хоҳем ки перевод кунем дар биржаҳо сива меҷиқем. баъди ира ҷиқидем дӯстони азиз дар ин ҷа шумо сумтона мегзаронем. дар ин боло адреси кашлоктона мегзаронем. баъди дар ин боло адреси кашлок дар ин ҷа сума гузарондед шумо метавонед перевод кунед. тамом. переводи 4 соата ҳастае ки дар 4 соат комиссияша беҳад кам мегирад. даже сен намегира яхеш. ба переводи 5 минута ҳастае. переводи 5 минуташ дар 5 минут перевод мекунад. калтара комиссияша бисёртар мегирад. шумо даки чӣ хеле маъқулай. ма айс кашлок аллакай як маротиба дар дигар биржа буровардам. дар биржаи Bybit буровардам сума ба хотири проверка кардан. дар ҳақиқат буромад.
мо ҳозир дар шумо нишон метавонем. Як маротиба баровардам. Дӯстони азиз, история вивод. Чхеле ки мебинем дӯстони азиз, ман числаи 11 ноябри 2024 як маротиба 89 ДГБ баровардам дар биржаи Байбит. Баровардам ва Байбит роста картам тавриш кардам, рафт. Намеша баровардам дар ҳақиқат меровардай. Баъди шумо баъде ки сума дар кадом чизе боша, адресе боша, биткоин ай доги чизе да боша шумо мегузаронед. Баъди вай форатона обновид мекунем. Форатона дар биткоин обновид мекунем. Чӣ намуд обновид мекунем? Браузане боло медуроем ва обновид монет меҷахем. Дӯстони азиз, чхеле ки дидем, ман дута доштам, доге доштам, даҷа дож нависондага дута доге доштам. Догера гирифтам, ба ДГБ алиш кардам, 89 ДГБ алиш кардам. ДГБра перевод кардам дар биржаи Байбит. Дӯстони азиз, кӯтоҳ мекунем суҳбата беҳтарин биржаи ҳоли оиди. ма дуюм қисми як видеои беҳтарин мекунам ки чӣ қадар даруни ҳамин шумо метавонед даруни ҳамидам пул кор кунед. Беҳтаринай бояд чизи беҳтарини дига дорад ки дар иҷа шумо ҳар рӯз бағл метия, ҳар рӯз ба ҳар 24 соата бағл метия. Шумо метавонед бағлтона ба процент алиш кунед. Дӯстони азиз, ман як маротиба алиш кардагим. Беҳтаринаи шумо бала ҷамъ кардан гиред. ман дар видеои дуюм оиди чӣ намуд бала истифода бурдан дар шумо видео карда мепартовам ва чӣ намуд ай ҳамин кашлок пул кор кардан беғайр аз дигар сайтҳо пул кор кардан ва ям видео карда дар шумо оддӣ карда мепартовам. Шумо фақат регистратсия кунед. ҳозирашда кадоме ки мефаҳмем хай кардан гирем. ба хотире ки ман дигар сайтҳоро видео карда партофтан мегирам. Фақат тоқа дар ҳамин кашлок подключат мешавад. Сабаби видео кардани ман ҳамин буд. Дӯстони азиз, дар канал подписатсия кунед. мо дар телеграм канали худмон ҳуӣ кардем. дар канали телеграм ҳам подписатсия кунед. Дӯстони азиз, каналро дастгирӣ кунед. мо ай ҳамин рӯзи боратан дар ҳамин каналҳо видео партофтан мегирем. чхеле ки мебинем дӯстони азиз, история вивод кардагии мара чхема вивод кардагим, даже копейкам вивод кардагим. Дидем дӯстон, копейкам вивод кардагим. Ина 21 буд. ман дар 21 сета вивод доштам. дар 20 нигоҳ касе 4 вивод доштам. дар 19 почти ҳамаи виводом дар 19 омадагиай. подписатсия кунед. дар паноҳи худо бошед дӯстони азиз.